Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯ, апаву хоҳарои азиз. Имрӯз доставкаро ман қабул кардам, аз офис овардам ва мехоҳам иқак видеообзор кунам баҳри ҳар яктаи шумо бинед, ки ман чӣ заказ кардагим аз ширкати бо нуфузи Фаберлик. Ҳар як маҳсулоте, ки дар инҷа ман заказ кардагим, барои ҳар як кас дар корияй закасай ва бисёриҳош тӯҳфа низ астай. Креми малавцелин ҳаматон медонед, ки чӣ қадар креми хубу беҳтарине. Зубной паста анам калоно аксияш дагиян, метавонед шумоям заказ кунед, барое ки беҳад клиенташ бисёрай, фоидашам калонай. Баъдан освежителҳои ширкати Фаберлик беҳад бошон хушрӯяи хонаро освежит мекунад. Антижир заказ кардам, средство барои кӯдаки навзод, средствои маҳсулотҳои детский дам гап нест, ҳамаш гипоаллергенный бо як бӯи аҷоибот хушрӯ. Боз ҳамон зима, бале ана ҳамон зимае, ки ҳама дӯст медорад ва ҳама заказ мекунад. Полный серияи зима баҳри муҳофизати пӯсти ҳар яктаи мо шумо. Ана ҳамин буд маҳсулотое, ки имрӯза заказе, ки ман аз Фаберлик қабул кардам.